дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо намояндаи махсуси амрико мулоқот карданд. соҳибкор маҳмудҷон муродов ба ниёзмандон дасти кӯмак дароз намуд. дар вилояти суғд собиқадарони ҷанги бузурги ватанӣ ва ақибгоҳ қадрдонӣ мегарданд. суван алиев роҳбари вилояти бодканд истеъфо дод. байден мехоҳад кӯдакони 12-15 солаи амрикоӣ алайҳи коронавирус эм гиранд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо намояндаи махсуси иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба мусолиҳа дар афғонистон залмай халилзод ки бо боздидикорӣ ба тоҷикистон ташриф овард мулоқот карданд. бинобар иттилои котиботи президент дар рафти мулоқот доир ба ҷанбаҳои гуногуни вазъи имрӯза дар афғонистон бахусус раванди барқарории сулҳу субот дар ин кишвар ҳамчунин масъалаҳои мубрами минтақавию глобалӣ суҳбати пурмуҳтаво сурат гирифт. вобаста ба ин президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки ҷараёни рушди вазъият дар афғонистони ҳамсоя ва пешбурди муносибатҳои гуногун ҷанбаи тоҷикистон бо он пайваста дар маркази таваҷҷӯҳи ҷониби мо қарор дорад. роҳбари давлат изҳор доштанд ки тоҷикистон талошҳои ҳукумати афғонистонро ҷиҳати истиқрори амният ва сулҳу субот дар кишвар ҷонибдорӣ менамояд. таъкид карданд ки дар ин зимн аз музокироти байни афғония ки ба ин манзур сурат мегиранд истиқбол менамоянд. мавзӯоти дигаре ки дар меҳвари мулоқот қарор дошт ин вазъи имрӯзии амнияти минтақа мебошад, афзудааст манба. ба иттилои манба роҷеъ ба ин мавзӯоту ҷонибҳо зарурати таҳкиму тақвияти ҳамкориҳояшонро дар самти муборизаи муштарак алайҳи хатару таҳдидҳои муосир аз ҷумла терроризм, ифротгароӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ қайд намуданд. дар моҳи мубораки шарифи рамазон соҳибкор роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил, узви ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе маҳмудҷон муродов ба беморон, кормандони соҳаи тиб ва донишҷӯён дасти кӯмак дароз намуд. ба андешаи мавсуф бо дасти ёрӣ дароз намудан ба беморону барҷомондагон ҳеҷ гоҳ дороии инсон кам намегардад, балки бо дуои хайри онҳо давлат афзун мешавад. ҳар маблағе ки соҳибкор ба даст меорад, дар он ҳиссаи ятимону камбизоатон, бепарасторон ва барҷомондагон низ ҳаст. аз ин рӯ мо бояд ҳамеша дар андешаи кӯмак расонидан ба мардум бошем. соҳибкор маҳмудҷон муродов дар доираи иқдоми хайр ба муассисаи давлатии маркази миллии тиббии тоҷикистон шифобахш рафта ба беморони шӯъбаи бемориҳои хуни кӯдакона ва шӯъбаи саратоншиносии кӯдакона маҳсулоти гигиенаи шахсӣ, мева ва шириниҳо тақдим намуд. аз ҷумла барои 2000 нафар кормандон ва беморони беморхонаи мазкур хӯроки шом ташкил намуд. зимни тақдими маводи хӯрокӣ ба беморони шӯъбаи бемориҳои хуни кӯдакона соҳибкор аз шароити будубоши шӯъба боздид намуда ба кормандони он ваъда кард ки барои истироҳату фароғати кӯдакон шароити зарурӣ муҳайё менамояд. соҳибкор иброз дошт ки зимни ироаи паёми имсола ба маҷлиси олӣ пешвои миллат зикр намуданд ки барои кӯмак ба ятимону камбизоатон бояд мо соҳибкорон ҳамеша омода бошем ва ба онҳо дасти мадад дароз намоем. бахшида ба рӯзи ғалаба ва постдоштани хотираи абармардони майдони ҷанг дар манотиқи гуногуни тоҷикистон аз ҷумла вилояти суғд барномаю ҳамоишҳои мухталиф ба нақша гирифта шуданд. аз ҷумла вобаста ба ин сана қарори раиси вилоят ба тасвиб расидааст ки тибқи он баҳри постдории хотираи шаҳидон ва тарбияи ҷавонон дар рӯҳии ватандӯстӣ дар қаламрави вилоят рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ бо тантана таҷлил карда мешавад. дар ин бора муовини раиси шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати вилояти суғд Шавкат Алиев ба Амид Ховар иттилоъ додааст. ҳамзамон тибқи маълумоти Алиев бо мақсади ҳифзи иҷтимоии иштирокчиону маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ ва ҳамсарони бесаробомондаи сарбозони дар ин ҷанг ҳалок гардида ба ҳар яки онҳо ба маблағи 4000 сомонӣ ва ба шахсони ба ин қатор баробар гашта аз ҷумла нафарони дар ақибгоҳ фидокорона хизмат намуда ба маблағи 2000 сомонӣ кӯмакпулии яквақта тақдим карда мешавад.
зикр гардид ки дар доираи таҷрили рӯзи ғалаба гузарондани ҳафтаи поси хотир ва ташкили қаровули фахрӣ аз ҳисоби хонандагони мактабҳои шаҳри хуҷанд дар пояи ёдгории шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ воқеъ дар мавзеи панҷшанбеи маркази вилоят ки айни ҳол корҳои таъмиру навсозӣ дар ин ҷо дар арафаи анҷомёбист пешбинӣ шуда дар муассисаҳову ташкилот барномаҳои тарбиявии ватанпарастӣ низ доир мегарданд. тавре Шавкат Алиев тазаккур дод давоми чанд сол аст ки маҳз бо ташаббус ва дастгирии ҳукумати кишвар ҳамаи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ дар як сол 2 маротиба ба хизматрасонӣ ва дорувории ройгони тиббӣ ҷалб гардида, ғайр аз ин ба онҳо аз соли 2003 инҷониб роҳхатҳо ба осоишгоҳҳои миқёси вилоят дода мешаванд. аз шумори умумии иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ҷавонтарини онҳо 95 сола ва солдидатаринашон 102 сола буда 2 нафарашон ба синни 100 расиданд. инҳо сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов, Иброҳимов Мирзо Алӣ ва шаҳри Панҷакент Саид Буриев мебошанд. бояд ёдовар шуд ки ҳоло дар вилояти Суғд 30 нафар иштирокчиёни набардҳои ҷанги бузурги ватанӣ, 1 нафар ҳамсари бесаробонмонда ва 191 нафар шахсони дар ақибгоҳ хизмат карда иқомат дошта, ҳар яки онҳо ҳама рӯза аз дастгириву кӯмаки сарвари давлат ва мақомоти вилоятиву шаҳрӣ бархӯрдоранд. роҳбари вилояти Бодканди ҷумҳурии Қирғизистон Омурбек Суваналиев истеъфо дод, менависад Спутник Қирғизистон. манбаъ меафзояд, Суваналиев худ ин тасмимашро тасдиқ намуда изҳор доштааст ки аризаи ба истеъфо рафтани худро аллакай навиштааст. ном бурда омили аз вазифаи роҳбари вилояти Бодканд канор рафтанро гузаштан ба кори дигар арзёбӣ кардааст, вале хабаргузорӣ зикр намудааст ки Суваналиев аз ифшо кардани вазифаи нави худ худдорӣ намуд. ёдорас мешавем ки Омурбек Суваналиев мобайнҳои моҳи феврал ба ин курсӣ омада буд ва ҳамакнун ҳудуди 2-2.5 моҳ аз вазифаи мазкур истеъфо дод. президенти Амрико Ҷо Байден гуфт ки мақомот омодаанд фавран ба эмгузаронии кӯдакони 12-15 сола шурӯъ кунанд, агар танзимгари тиббии FDA истифодаи ваксинаҳоро барои ин синну солҳо тасдиқ кунад. танҳо FDA ин тасмимро хоҳад гирифт, аммо ман мехоҳам ба волидони амрикоӣ бигӯям ки агар ин тасмим гирифта шавад, мо омодаем фавран амал кунем, то 20 000 дорухонаҳо дар саросари кишвар барои эмгузаронии наврасон омода шаванд, изҳор дошт Байден. ғайр аз ин, ӯ тадбирҳои навро барои баландбардоштани дастрасии ваксина эълон кард. ба гуфтаи президенти Амрико, ҳамакнун ваксин ба ҷойҳои дурдаст ва ноҳияҳои камбизоат фиристода мешавад ва ҳамчунин нуқтаҳои хурди ваксинагирӣ ташкил карда мешавад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таъсиятиву хонободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.